раиси ҷумҳури Беларус Александр Лукашенко гуфт кишвараш омода аст Тоҷикистонро бо васоили нақлиёт таъмин кунад ва аз Тоҷикистон мустақиман нахи пахта бихарад. Дар ин бора дафтари матбуоти президенти Беларус рӯзи 1 декабр ба хабаргузории Белта гузориш дод. Изҳороти Лукашенко дар бораи пешниҳоди ин доду гирифт дар ҷараёни музокирот бо президенти Тоҷикистон Эмомали Раҳмон пахш шуд. Мо омодаем талаботи Тоҷикистонро ба ҳама гуна васоили нақлиёт, мошинҳои роҳсоз, мошинҳои кӯҳгард ва дигар васоили техникӣ таъмин кунем ки шумо ба он ниёз доред, гуфт Лукашенко. ва афзуд Беларусия бениҳоят шод аст ки сохтмони нирӯгоҳи Роғун ба марҳилаи ниҳоӣ расид. Лукашенко гуфт Тоҷикистон барои рушди соҳаи энергетикаи обӣ талош дорад ва Беларусия умедвор аст ки мутахассисонаш дар ин тарҳҳо фаъолона иштирок кунанд. Лукашенко қавл дод ки барои омӯзиши имкониятҳои ба роҳ мондани корхонаҳои муштарак ӯ як ҳайати иборат аз раҳбарони ширкатҳои бузурги кишварашро ба Тоҷикистон мефиристад. Раҳбари Беларусия ҳамчунин аз кӯҳҳо ва рудхонаҳои зебои кӯҳии Тоҷикистон ёдовар шуда гуфт умедвор аст ки равобити мардуми тоҷик ва Беларус ба монанди инҳо зебо бошад.